салом алейкум бародаро. Қарор дорем дар сабти видеои Ака Ғолиб. Ака Ғолиб. Я умри слова гӯш то мардум кайф кунанд. Як рӯз не як рӯз ҳамамон мемирем. ҳамин стористҳои мара дар як рӯз 100 000 одам мебинад. ай 80 000 боло то 100 000 мебинад. ана ма видео мепартом қариб 2 рӯз пас видео партофтестам. 35 000 36 000 лайк мегирад. ҳамун 100 000 ки тамошо мекунанд чӣ ба лайк намемонем? агар лайк монен ман ҳами бега бояд видеои нав бипартом. хай намонем чико кунем? печка харидан дар кор. ай давлати ман роҳат дорӣ, ай давлати ман хурдай шикам калай кун калай бо ерӯз нисбати ман тема мени